бай бародарҷонои ман, нигоҳ кунед, падаркалони Lexus. ин Lexusimo LS 600 бардаро, гибрид Long, соли 2018. ҳолаташ беҳтарин фул комплектатсия, ойли наворот, пневмоподвеска, мотор 5.0, расход бошад агар ҳамин ягон 12 то 14-15 литр. Бачаҷон, катима сарбаса нашаки, отам давлава кор мекунам. Миёям, мегирам, мебарад, 2 сол неву 4 сол хизмат мекунӣ. махсусан вақтҳои охир дар байни ронандагони ҷавон фокс ва дрифт, яъне аз ҷои ист яку якбора ба ҳаракат даровардани воситаи нақлиёт ғариби дарди сахт ҳасте бародар, ғарибонро накӯ дору ёсор, ғарибонро насар боша насомон, ғарибонро надил боша. Я хов дидам ва меховма фаҳмида натонистам чӣ бошам. Хов дидам ки як лаби баҳр даем, ҳама хел пеши пом пури самбақачояку самбақачои оби пеши помда пури самбақачо пешим давидистян, дастам да меқапам, иша мегирам, уша мегирам, ине меқаги самбақачо ҳамқа пури самбақа. хов дидам чӣ бошад намедонам, ки медонад бигем. 5 сабабе ки занҳо аз мардҳо розӣ нестанд. Якум, кам будани уровни тестостерон. Дуюм, гум шудани хоҳиши ҳамхоба шудан ва паст будани эрексия. Сеюм, камқувватӣ ва хоболудӣ. Чорум, стресс ва бо занҳо баҳси зиёд кардан. Панҷум, пайдо шудани ҳар гуна бемориҳо аз ҷумла хунукӣ дар узвҳои мардонагӣ. Тасаввур кунед ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бо тестостерони шифофармо роҳи ҳалашро пайдо кардаед. ва ҳамчунин шифофармо ҳиҷомаи бепулро дар шаҳри Москва барои шумо ба роҳ гузоштааст. Мардоне ки мехоҳанд тестостерони худро ва ҳиҷомаи бепулро ба даст оранд, дар WhatsApp мо нависед. Салом подписчикон. Бигу. Изона қаш, изона. Я қиқтим макро. Майли биё. Салом подписчикони ҷон, мара шинохтен. Ман Фирӯзабонуи 01-ам. Як суруд мехонам барои бобои Қанд. Ус нига, ус балшоқи бобои Қанд гуфтам, гена камина мекунам. Бесто. Лимон нарехтан станестим. Давай рафтест. Марҳамат Фирӯза ҷон. Ҳазор раҳмат. И ба хотири бобои Қанд бобои. Айсар матад кун. Akajon, balonoras. Hey, deve ser já? Vais que chocolate. Chali que mar. Ote gufte nishyak ay bevaran ki khori terminat reko. Guftum, bumburma Akajon, hazor rahmat akayti bekjon. Gad nechta bumburma. Ya karokoma dayda yarız ay Dubai. Benomuz, Krishna, Gado, Iblis, Haram. Kajdagar bile kaltokelos. Dubaiski. Çanta? Polpanç. Jak 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tabii şaşkasın. Hafta da haş. Raram. Ya benim tatlım ya lublю. Original. Aka. Ягон сум қарзм те ака. Я чӣ гиря дорӣ? Раҳмат ки фикр мекунӣ ман пул дорам. Ай бераҳмӣ акаву додар хафаю. Ҳамин Тоҷикистонда чӣ шавад? Кайҳон ки шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба кайҳон як парвоз кунанд, як хай тоҷик бояд бипарвохӣ.
ҳамин тоҷикистонда чӣ шавад кайҳон ки шаҳрванди ҷумҳури тоҷикистон ба кайҳон як парвоз кунанд як хай тоҷик ба парвоз салом алайкум бародар, дар барномаи 10,000 сомона қарор дорем. Агар барои 10,000 сомон арӯстона партофтан дар розӣ бошен, дастона бардорем. نه اکی چی خلیمه شایی قواق دبر نابود دقاسی و بلندی خطی نابود من همه تونیا پرتوفتم مردم ما کسایی که خبرکشی میکنن او آدما را میگن بز کیای بز شما правильно не ки мардак бора агар зири ҳами корну туурия барои ки и типа унижение фаҳмиди мақсад шуморо пас зайсан бз бисёр ҳайвони хубай хеле надидаистам ягон каса озор наметия шир метия ҳайвони хушрӯай табиата зебо мекуна барои ҳами ман тарафдори шумо пацанои нормальне ҳами даҳаё ҳами якм айқафои арӯс ва ҷура ҷанг накард дуюм ва чишми бад падару модарта нигаҳ накард сеюм ҳақ як аз дигара нахӯрд ҳамон Нихуя себе, блядь. Мурама, девушка, как дела, девушка? Здравствуйте, у меня прекрасно, спасибо, у вас как? И вообще бомба. Самаркандский горячий парень. Походу, диджей Мурама. Я поняла. Узбек, да? Я араб, диджей Мурама. Вы араб? Джиджи покажи, походу. Джиджи покажи, походу. Джиджи покажи, чуть-чуть покажи. Чуть-чуть инжа биё. Экран ба биё, хе? Экран ба чуть-чуть биё. Зачем? Чор время молоко. Фаш. Доставь молоко. Девушка, Джиджи покажи, походу. Девушка, Джиджи, покажи, Джиджи. Пусть входит. Джиджи, это мураме кси дуньёш таке. Где-то у нас кепта пашми салат керам. Пашми такое. Маймун, спасибочки. Маймуна, да керам. Керам голубцы. Спасибочки. Кус. Калазарди кус. Дани отъеда керама. Калазарда. Иби мегома иби. Сада керам. Джиджи покажи бахудо. Что? Керам, грезе. Ксибит калазар. Давшавре я читаю. Спасибо за просмотр и дальше батуджики мегем подписаться к Занжиру Кабиджи канал Арчилика Бардорем. Сесаде шасси як волта Райдер ванилен подарка да дуруни торта Басои бузбала Баробари гушка дани раб наҷм бакала Адреналин тамази сарам Баробари задани бидмас